Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ. Имрӯз хостем камтар дар бораи саломатиро нигоҳ кардан дар муҳоҷират суҳбат кунем. Ҳамроҳи мо доктор, ҷарроҳ, уролог бо хирург будем ва собиқаи кории калон доранд дар шаҳри Москва асобина. Аз тамом минтақаҳои Федератсияи Россия бародарои тоҷикмон даъватш мекунанд бисёртар ба кори хатна кардани чӣ ном дошт? Хатна кардан ки як кори ҳама кӯдакҳоро в основном хатна мекунанд ва дар YouTube блоги худшонро доранд ки дар оҷа маслиҳат метаванд оиди ҳар хел бемориҳое ки бисёри бародарон наметавонанд худшонро имконият пайдо карда наметавонанд пеши духтур бираванд ё ки очрат бесанд ё ки пули калон сарф кунанд ва удалёна акай доктор ба ёда маслиҳат метавонад имконияти назначение карданам дорем. Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бардорон. Ин ман ҳастам бо шумо доктор Бероз, ҳамеша тансиҳаткунон бошед. Чунон ки акай доктор суҳбат кардан бемаҳал суханҳо гуфтанд. Ман ҳамчун доктори ҷарроҳи калонсолон ва ҷарроҳи хурдсолон масалан дар больницаро кор мекунем ва частни клиникаро кор мекунем. ҳама вақт метавонад ба номере ки дар зери экран мемонед занг бизананд, фарқ надорад. Ин мисол хатна кардан як корҳое ки масалан баъзи кории мо мисол мо хатна мекунем бо нархҳои арзон. мо рафта дар дигар областҳо хатна мекунем ва дигар операсияҳое ки мешавад мисол дар шаҳри Москва мисол ҷарроҳие ки масалан бачаҳои мо намедонанд мисол ба инҷо муроҷиат кунанд метавонем информатсия метавонем ки мисол операсияш кунем. Вақти грин карта пуркунӣ омад, грин картаро ту метавонӣ пуркунӣ ва ба Америка бирай. Агар ки бибриш грин карта ин лотареяе ки дар оҷа ту номта менависӣ сурат пурра мемонӣ ва агар ки биридӣ то 10 сола метавонӣ дар Америка зиндагӣ кунӣ, кор кунӣ ва фаъолият кунӣ, бихонӣ, фарқ надорад чӣ кор мекунӣ. Агар ки ҳамун 10 сол форат 5 сол зиндагӣ кунӣ метавонӣ дар гражданство биспорӣ. Грин карта пур кардан агар худат пуриш кунӣ бепулай. Лек агар ки бугӯи ман наметавонам ё чизеш нафаҳмӣ, лучши мутахассисода муроҷиат ки мутахассисо кори тура буд мекунанд ва нархи арзон қатӣ. Мо сум мегирем, не ки арзон. Уха суми қимат намегирем, зато шумо шанс дорем ки дар грин карта бибурем. Ва метавонем ин хеле мисол тавобашон кунем. Мисол дар шароити клиника, дар шароити больница ва шароити хонаро метавонем мисол информатсия кунем. Ва метавонем занг бизанем, хидматро мерасем иншоалло. Ва мисол фақат аз шумо як хоҳиш ки каналро форса дастгир кунем. Номи каналтон дар YouTube Ибн Синой, ки доктор Бероз мезанем. Силкаш дар комментария мондагия бародаро кадоме да интересне ва подсказкадам ҳаст. Чӣ гуфтанем дар асл ҷарроҳии доктор Беҳрӯз барои чӣ бисёртар лозимай? Бисёри одамо аз сабабе ки дар вақти хӯрдан гигиенаро иёна намекунанд. Мисол саросима дастакӣ ягон чи мехӯранд, чизоро ношушта бисёр вақт мехӯранд, метавонанд аппендитсит шаванд. Ва ин имконияташ бисёртаре ва фикр мекунам бисёриҳо ба ҳамин хели чизо ва шумо муроҷиат мекунанд. Бисёр бародари мо масалан барои бемории мисол аппендисит муроҷиат мекунанд. Албатта барои бисёри шоди ҳамин саздани момент ва бемории талха ва рӯҳои ҳозима масалан мисол панкреатит, гастрит муроҷиат мекунанд ва бисёршон оператсия мекунанд, намедонанд ки ба куҷо муроҷиат кунанд. Масалан ки ман дар инҷа ҳам кор мекунам, ҳам кори мисол зиндагӣ мекунам. Ман метавонам мисол информатсия додам ки ба фалон ҷо муроҷиат кунанд, бо нархҳошон чанд сум мешавад. Масалан ин чизоро ман метавонам информатсия додам. Ё ки агар мисол аз ҷиҳати ҷарроҳӣ бошад, агар мисол ҳамон ҷарроҳие ки ҳамон ба қавла мо оператсияшо мекунем. ва бисёр ҳолатҳое ки дар дигар шаҳрҳо мешавад, ман метавонам гуфтам ки мисол чӣ кор кардандаго ки мисол скории помощи ки мебиёянд шуморо ба кадом роҳҳо бигирад бара оператсия кунед. Оператсияҳои бе пул. Яъне чӣ ҳуҷҷатҳо лозимай барои чӣ ҳуҷҷатҳо лозимай ва бисёршон занг ин чизоро намедонанд. Ин чизои оддӣ аст. Ҳама вақт кӯшиш мекунем дастгириш кунем, кӯмакшон кунем. ҳама вақт дар хизмат будем, мемонем дар хизмати шумо. клятва Гиппократ. Ва бисёри ситуатсияҳое ки ман худам шоҳид ҳастам аз бародарои ғарибмон, бисёриҳошон барои лечение кардан аз Россия мехезанд, Тоҷикистон лечение кунӣ мераванд ва ҳози майда бародаромон
дар ютуб блогҳои худшона кушодагиянд ва дар онҷа тавсияҳо метаҳанд барое ки чӣ кор кунанд ки ҳамин чизора дардшона камтар кунанд, чӣ кор кунанд ки пешгирӣ кунанд ва бо мумкин ҳар як сезонда видео мекунанд ва пешакӣ огоҳ мекунанд ки ҳамин хели сезонда ина хеле чизода эҳтиёт кунед, и хеле вақте ки хитона хеле чӯсат кунед, значит ай биҷай барои иммунитета баланд бардоштан и корро кунед, барое ки фасли сармода риоя кардани иминам тавсияҳо обязательне. бахшишам ка як гапи гирифтам ки ҳозир иншоалло кабини худро тайёр карда ҳастем барои слайдое ки масалан дар кадом дар бораи бемориҳо масалан кӯтоҳо мисол тайёр карда ҳастем, мисол дар ютуб худ мегузорем, мисол бародари мо мисол дар кадом беморие ки мисол гирифтор мешаванд медояд, мисол мавзӯъро тамошо кард дар бораи чӣ мера масалан гастрит мешавад чӣ кор кардан накун кадом номуд доруро мисол қабул мекунанд, метавонанд масалан бинанд тамошо кунанд иншоалло ки фақат мо мавзӯъро ба забони аз забони русӣ ба забони тоҷики перевод кардаги ҳамаш тайёрам, просто мо видеоро уҷо аллакай монтаж мекунем мегузорем, ин чизро метавонанд бинанд тамошо кунанд. Беҳтарин хизмат мешавад бародаро меган ку предупреждён вооружён, барои ҳамо фикр мекунем чемай видеое ки ба саломатии шумо ҳам зарар дора, ҳам ба майнаю ба мафкураи шумо ягон фоидае надора, чемай вода тамошо кардан лайк мондан фикр мекунем бародарора подписатсия кунен, видеошона тамошо кунен, иҷарам пур мешава, иҷарам обудай. Уҷа гапи дигар бугум ака иншоалло ки мо води оянда анда гуфтугӯи мисол ба нисача дорем ки мақсад букшем барои бародарои худмо барои муҳоҷиро иншоалло ки ҳамин равоз мо бароҳ омадем, иншоалло ки видеош мебинам бачаҳо. Ман ҳамин корро аз кинкай боз дар нақша доштум ва ҳамин корро бароҳ монда ҳастам ки ҳамин корро мисол барои бародарои худмо я нархи муайяне ки масалан ҳамин дастрас боша, нархи тоҷикӣ масалан аз сабабе ки масалан бародари худам дар ҳамин шаҳри Москва аз дунё гузаштагиам, мақсад бародари размер ки масалан ман ба он хотир иншоалло кӯшиш мекунам ин корро барои аз чӣ сабаб? аз сабаб беморие ки масалан бемор шуд, мисол намида дар рафт балисада мисол пулш тамом шуд, балиса сирш кардан бача рафт дар ин квартира 3 рӯз гузашт, аз дунё гузашт, мисол гирифтан бурдан модар. Ба он хотир ман ҳамин тасмим гирифтам ки иншоалло ҳамин корро дастгирӣ кунам, кӯмак кунам, барое ки масалан бисёр бародаро ба ман муроҷиат мекунанд, ман ҳоли зори ва ростига мебинам, ман афсӯс ки ҳоли зора дар мо ютуб гузошта наметавонам, ба хотир ки ҳазор як гап хабарай, масалан шояд ки ягон хатар боша барои ман ин корро кардан наметавонам. Ман бародаро аз садҳо я ҳазорҳо мумкин як видеоро ман бисонам. мо бародаро дар ёд бигирем ки омӯхтан и беҳтарин чизай. Дар бораи кори аъзои бадан, ҳар як аъзои бадани худат кору фаъолияташ донистан ва кадом дард дар бораи аз кадом бемории гувоҳ додестай дар бораи ва ё донистан и беҳтарин чизай ва чизе ки якай берӯз гуфтанд дар ёд бигирем ки рӯзҳои наздик дар каналшон чӣ кор мекунанд? Видеое мекунанд ки дар онҷа тавсияҳо метаҳанд ва мумкин роҳҳои ҳалша бигӯянд, куҷо дард мекунанд, чӣ мешава, коротки видеоҳо кардастанд. И бениҳоят барои шумо фоида дорад ва ин хизмати беҳтарин нисбати шумоай. Ва як бародари дигармон дар инҷа шитагиай, бародармон ба кор қабул мекунад бисёртар модарову занора ки дар онҷа коршон чӣ хелиай. Дар конфетни завод коргар дар корай, агар ки шумо кор кофтеста бошем, ҷои хов дошта боша, ҷои гарм боша ва хурду хӯрок дошта боша, марҳамат кунен ба канали Юсуф ТЖК муроҷиат кунен ва дар онҷа номерои ватсапшам ҳозир мемонем, ҳамин ватсапда муроҷиат кунен. ҷои кор тайёрай. Агар ки шумо бихоҳем ки хурду хӯрокам хуш боша, ойлик 60,000. Агар ки бигем не хурду хӯрокш ай худам, ойлик 65,000. ҷои хов бепулай, ҷои хов дар мучи қушай ва шароитҳои бениҳоят хубай. ҳозир сухана метем бародар монда, Юсуф худаш бо мега чӣ гапай. Ассалому алейкум мардуми муҳоҷир, ҳамаи шуморо дӯст медорам. видеообращание ки чуноне ки акай доди худо гап зад, акай беҳрӯз гап зад, беҳтарин суханое кардам. ако сухана дар мод доданд ки мо мехоҳем ки барои муҳоҷирони муҳтарам мо як чӣ хоҳиш мекунем ки ҳар касе ки уже
зимистони қаҳратон омадесае ки ман мехоҳам ки муҳоҷирон касе ки бошад чи занай чи мардай дар куҷое ки бекорай ба корай ҳуҷҷат дора надора хатяби дела регистратсия дошта боша ба сандай аз барои худо хоҳарон модарон муҳоҷироне ки ҳар касе ки дар куҷу канор ҳастем кор ҳаст дар дуруни московский област ман мехоҳам ки барои тамоми муҳоҷирон ки кӯмаки худамат бирасонам кор заводи конфета 65 000 маошай ҷои хобата метия хурду хӯрокат аз худат агар ки ҳар касе ки хоҳад ки 65 000 гира ма хурду хӯрокаш ай худу 65 000 мегир агар ай завод хурду хӯрок бошад марҳамат бен 60 000 ойликай ҳар касе ки ҳуҷҷат дора надора муроҷиат кина иншаллоҳ як ҳафта кор мекунад дар давоми як ҳафта ҳамин ҳафтаина кораша пулаша метиҳем кӯмаки худмонро мерасонем мераванд ҳуҷҷат мекунанд иншаллоҳ боварии худа дорем ки баракатша мебинад ҳастанд бародароне ки мо як чанд та пеш видео кардем дар заводи яндекса даъват кардем омадан кор кардан чикор кардан кора партофтан рафтан ҳарми то пулаш тамом шудана ҳаррӯза 3000 медодем ҷои хобаша медодем хурду хӯрокша медодем мошин мебурд меоварчонад чикор кардан кора худошон партофтан баъд аз он як гапае ки ҳар касе ки коригар боша ҳақиқатан коригар боша пас касе ки коригари хубай масалан оҷа забони русиро нағз дона бригадир мемонуша ҷои хобаш масалан бепул метиуша хурду хӯрокаша 65 000 ойлик плюси 65 000 прямо аста 5 000 дига 70 000 метиуша бародарони муҳоҷирон аз шумо ҳаматон хоҳиш мекунем ҳамин видеоро паҳн кунем падилитса кунем лайк ҳамонем абая чӣ дига гуфтанем ки марҳамат ба ҳиҷомаи мо метро люблино бобоҷон 88 красноярск 66 краснодарси беҳтарин масалан маҳсулотҳои хуба дорои беҳтарина аку бо иҷода инаиҷо доктор беҳрӯзҷон ҳастад бисёр тавсия метиҳанд худованд ҳамаи моро нигаҳдору нигаҳбон бошад салому алайкум раҳматуллоҳ зинда бошед устоди меҳрубон бародаро чӣ хеле ки қайд кардан аз ҳаматон хоҳиш мекунем модарову занои гиромӣ қадр дар хинаки худтон азоб натаҳем дар ҷои хина кор накунем ҳамин корҳои хубай хайр мумкин ки ойлике ки ҳоз мумкин гирен шумо 100 та бигирен як ҷои хинак боша баъди 2 моҳ пас аз по меғалтен ба ҳамун 100 000 чени 80 000 расход дорад барои ҳам як ҷои гарм зимистона бигзаронем ва марҳамат кунем ҳамаи шароитош ҳаст муроҷиат кунем ба юсуф ҳамаша тасдиқ мекунад ва барои иммунитетона поддержка кардан канали доктора подписаться кунем ки тавсияҳои хуб асобина зимистонда метавад барои ки зимистонда касалиҳо бисёр мешавад доктор ба пеш